Алиҳан Йилмизи 18-соларо баъд аз 112 соат, ки дар зери харобаҳои як бино мунтазири наҷот буд, аз зери харобаҳо бе ягон зарба берун карданд. Баъд аз 112 соат тифли дусолаеро аз зери харобаҳо зинда бароварданд, ки мутаассифона як бародару 3 хоҳар ва падару модарашро бо ҷисми беҷон дарёфт намуданд. 117 соат пас аз заминларза дар Қаҳрамонмараш як марди 34-соларо аз зери харобаҳо берун оварданд, ки аз шодӣ ашкашро дошта наметавонист. Пас аз 119 соат дар Қаҳрамонмараш як сокини 16-сола зинда ёфтанд, ки Комилҷон Агдаш ном дошт. Аввалин суоле, ки баъд аз зинда монданаш ба наҷотдиҳандагон дод: имрӯз кадом рӯз аст? 122 соат ҷони нафаре дар зери харобаҳои бинои харобшуда интизори кӯмак аст. наҷот додани нафаре то ин соат, онам беоб, бехӯрок, танҳо мӯъҷиза аст. Пас аз 122 соат дар Қаҳрамонмараш як зани 70-сола низ аз зери сангу сементҳои бузург зинда наҷот ёфт. Пас аз 124 соат наҷотдиҳандагони Тоҷикистон тифли 6-моҳаеро бо ҳамроҳии падараш берун бароварданд. Албатта то ин соат зинда мондан худ мӯъҷиза аст. Ҳалима Гурбуз, ки 125 соат пас аз заминларза аз зери харобаҳо берун оварда шуд, наҷотдиҳандаеро, ки ӯро наҷот дод, аз хурсандӣ бо шукргузориву сипос бусид. Инам як мӯъҷизаест, ки боварнокарданӣ. Дар рӯ ба рӯи марг давоми 128 соат. Дар Диёрбакир як зан пас аз 128 соат аз зери харобаҳо берун оварда шуд. наҷотёфта ба ин мӯъҷиза бовар накарда аз наҷотдиҳандагон пурсид: ман зинда ҳастам? ашки шодии падар ва духтар, ки дар соати 132 баъд аз заминларза зери харобаҳо наҷот ёфтанд. Духтарак 4-сола буд ва падарашро баъд аз 10 дақиқа пайдо ва берун бароварданд.